салом ба роғибони футболи тоҷик. Нашри навбатии барномаи ФАТҳро дар такя ба рақобатҳои даври 18-уми чемпионати Тоҷикистон оид ба футбол миёни дастаҳои Лигаи Якум манзуратон мегардонем. даври 18-уми чемпионати Тоҷикистон оид ба футбол миёни дастаҳои Лигаи Якум хеле пуршиддат ва пурэҳсос баргузор гардиданд. Мусаллам аст ки анҷоми мавсим то рафт наздик шудан мегирад. Интригаи рақобатҳо низ боло меравад ва барои мавқеи худро мустаҳкам кардан дастаҳо тамоми нерӯи худро сарф мекунанд. бозии марказии давр ин рақобати дастаҳои Сарои Камар ва Сомони Данғара буд ки бо як ҷазобияти хуса сипарӣ шуд. гуркҳои кӯҳнаи Лигаи Якум бо кулли оморҳо бар тими Сомони Данғара бартарият доштанд ва имкониятҳои худро самаранок истифода бурда тавонистанд. ин рақобат ба он хотир бозии марказӣ ба ҳисоб мерафт ки то баргузор шудани бозӣ фақат як имтиёз миёни дастаҳо фарқият мегузошт то тими Сарои Камар аз Сомон як зина поён биистад. дар сурати ғалабаи дастаи ноҳияи 5 ин тим метавонист мавқеи чорумро моли худ созад ва Сомони Данғараро ба зинаи панҷум ба дарға намояд. ана ҳамин гуна аҳамият дошт бозии мазкур ки дар ниҳоят мухлисони футбол як бозии хеле пурэҳсосро тамошо карданд. рақобати дигар миёни тимҳои Сардори шаҳри Турсунзода ва Рангони ноҳияи Рудакӣ буд. Сардори шаҳри Турсунзода аз тимҳое ба ҳисоб меравад ки имкони хуби баромадан ба Лигаи олиро дорад. дар сурати ғолиб наомадан дар мусобиқаи мазкур имкони ба даст овардани рохат тавассути ғалаба дар бозии гузариширо дорад. аз ин рӯ мавқеъ гирифтан дар хонаи дуюми ҷадвали мусобиқа мақсади феълии даста мебошад ва барои ин бозингарон зери раҳнамоиҳои Муҳаммадҷон Ҳабибуллоев тамоми саъю кӯшиши худро равон мекунанд. бозӣ бо Рангон барои ин тим аз бозиҳои мушкил ба ҳисоб мерафт. дар қисми аввали дидор ҳарчанд ҳардуи дастаҳо имкони кушодани ҳисобро доштанд, аммо бидуни гол ба танаффус рафтанд. дар қисми дуюми рақобат бошад футболбозони Сардор, махсусан Ҳотамшо Садурдинов дар дақиқаи 65 гол ягонаи дидорро ба ҳадаф расонид ва Сардори шаҳри Турсунзода дар мавқеи сеюми ҷадвал боқӣ монд. дар ин давр ҳамчунин зӯртарин дастаи ҷадвали мусобиқа парвози фурудгоҳи байналмилалии Хуҷанд ба меҳмонии дастаи Нораки шаҳри Норак рафт. бозӣ миёни дастаи пурқуввати мусобиқа ва тими Навкор он қадар бад сипарӣ нашуд. тими Норак дар муқобили дастаи мазкур арзанда истодагарӣ кард ва бидуни гол аз майдон берун нарафтанд. ҳатто голи аввалини дидорро аввал шуда соҳибони майдон ба ҳадаф расониданд. баъдан бозингарони Парвоз пайҳам 3 гол ба самар расониданд. баъди ҳисоби 3 бар 1 футболбозони Норак боз як голи дигар заданд. билохира ҳарчанд бо ҳисоби 4 бар 2 бозии мазкур ба фоидаи Парвоз хотима ёфта бошад, вале ба ин нигоҳ накарда бозингарони Норак фурсатҳои хеле зиёдеро ба миён оварданд ки барои Парвоз нақшаҳои худро амалӣ кардан осон нашуд. хулас Парвоз ғалаба карду мавқеи худро дар ҷои аввали ҷадвал боз ҳам мустаҳкамтар сохт. дар боло гуфтем ки дастаи Сарои Камар бо тими Сомон яке аз бозиҳои марказӣ ва ҷаззоби даврро баргузор намуданд. бозӣ ҳарчанд бо идораи бештари бозингарони Сарои Камар баргузор шуд, вале Сомони Данғара низ имкониятҳои голзанӣ дошт. аз ин рӯ рақобати мазкур аз мадди назари ҳамкорони мо дур намонд ва фурсат ҳаст ки якҷо тамошо кунем. дар даври 18-уми чемпионати Тоҷикистон оид ба футбол миёни дастаҳои Лигаи Якум тимҳои Сарои Камари 5 ва Сомони Данғара миёни худ рақобат доштанд. ҳанӯз дар дақиқаи 24-уми дидор футболбози дастаи Сарои Камар Шодибек Ғаффоров ҳисоби бозиро кушод ва тими ноҳияи 5-ро ба пеш баровард. дар қисми аввали дидор бозигарони дастаи Сарои Камар ба задани боз як голи дигар даст ёфтанд. зарбаи нахусти бозигарони Сарои Камарро дарвозабони тими Сомон баргардонид ва бозигари дастаи Сарои Камар Соҳибҷон Ваҳобов дигарбора зарба зад ва дар дақиқаи 45-уми дидор ҳисобро 2-0 намуд. ҳамин тавр қисми аввал бо ҳисоби 2-0 хотима ёфт. дар оғози қисми дуюми рақобат бозигарони тими Сарои Камар боз ба пеш баромаданд ва дар як ҳамлаи навбатӣ дар дақиқаи 50-ум Расулҷон Мамаҷонов бо дарвозабон 1-1 баромад ки бо як зарбаи хуб футболбози мазкур ҳисоби рақобатро 3-0 намуд. дар дақиқаҳои 68-уми дидор капитани тими Сомони Данғара Самандар Шарипов футболбози рақами 10-и тими Сарои Камар Ҳусейн Яқубовро аз по афтонид ва довар ҷониби дарвозаи Сомон зарбаи ҷаримавӣ таъин кард.
ҳусейн яқубов аз иҷрои зарбаи ҷаримавӣ ба хубӣ баромад ва аз масофаи дур тӯбро ба кунҷи дарвозаи Сомон равон кард ки ҳисоб 4-1 гардид. ҳамин тавр баъдан аз тими Сомон Шоҳаҳтам Маҳмадисоев ва аз тими Саройкамар Ҳусейн Яқубов ба задани голи дигар даст ёфтанд ки ҳисоби рақобат 5-1 ба фоидаи Саройкамар хотима ёфт. акнун тими Саройкамар ба зинаи 4 баромад ва дастаи Сомон бошад баъди бохт ба зинаи 5 рафт. бозии хеле ҷолиби дигар ин рақобати дастаҳои моҳири ёвон ва саразми шаҳри Панҷакент буд. бозиҳои моҳир минбаъд ҳамавақт дар маркази диққат қарор мегирад, чун роҳи ин даста аллакай барои фатҳи қуллаи лигаи якум хеле наздик аст. оё ин мавсим дастаи мазкур метавонад ба лигаи олӣ барояд? бозӣ бо тими Саразм ҳарчанд барояшон он қадар мушкил набуд, вале омодагиҳо хеле ҷиддӣ буданд. дар рафти рақобат бозингарони моҳир аз услуби хусаи худ истифода бурданд ва аксулҳуҷумҳои паёпайро баро монданд ки дар натиҷа мухлисон ҳар лаҳза аз рӯи эҳсосот аз ҷой бар мехостанд. Саразм имсол бадтарин марҳилаи футболии худро паси сар кард ва новобаста аз тағйирот дар курсии сармураббигӣ натиҷаҳо иваз нагардиданд. дар муқобили моҳири ёвон ба чӣ ноил шуданд дар сюжаи ҳамкорона мо мебинем. дар даври 12-уми чемпионати Тоҷикистон оид ба футбол миёни дастаҳои лигаи якум тимҳои моҳири ёвон ва Саразми Панҷакент андари майдони рақобат шуданд. ҳанӯз дар дақиқаи сеюми дидор футболбозони тими моҳир ба дарвозаи дастаи Саразм наздик шуданд ва бо зарбаи нишонраси Садриддин Улаев ҳисоби дидорро боз карданд. дере нагузашта футболбози дигари дастаи моҳир Ҳоруншоҳ Қаҳоров боз кунҷи дарвозаи Саразмро нишон гирифт, вале дарвозабони тими меҳмон аз ӯҳдаи баргардонидани зарбаи мазкур ба хубӣ баромад. меҳмонон низ як-як ба аксулҳуҷум мегузаштанд, вале ба задани гол даст намеёфтанд. имкони хеле хуби дигарро аз зарбаи кунҷи капитани тими моҳир Диловар Шарифзода бар ӯҳда дошт, аммо зарбаи ӯ болотар аз тири дарвоза аз майдон берун шуд. қисмати якум бо ҳисоби 1-0 ба фоидаи футболбозони моҳир хотима ёфт ва қисмати дуюм чун хоби даҳшате аз ёди футболбозони Саразм пок нахоҳад шуд. дар дақиқаи 63-юми дидор бозингарони моҳир ба ҳуҷум гузаштанд ва Садриддин Улаев ба задани голи дуюми тимаш даст ёфт. ҳарчанд бозингарони Саразм гоҳ-гоҳ фурсатҳои хатарнок дар назди дарвозаи тими моҳир ба вуҷуд меоварданд, аммо ҳуҷумҳои мизбонон аксар вақт ба гол табдил меёфт. махсусан иҷрои зарбаи стандартӣ ки дар назди хати ҷаримагоҳи тими Саразм аз ҷониби футболбозони моҳир иҷро карда шуд. зарбаи Ҳикматулло Расулов ба китфи Парвизҷон Алиев бархӯрд ва ҳамин тавр вориди тури дарвоза гардид, ки дастаи моҳирро бо ҳисоби 3-0 ба пеш баровард. дар як фурсати дигар бозингари тими моҳир Ҳоҷи Акбар Узоқов дар назди дарвозаи тими Саразм аз пой афтонида шуд, вале довар ишораи зарбаи пеналти накарду як бозингари Саразмро бо корти сурх аз майдон ронд. баъдан футболбозони тими моҳир аз аксулҳуҷум истифода бурда боз бо дарвозабони Саразм 1-1 баромаданд. ҳарчанд Ҳоҷи Акбар Узоқов бо зарбаи задааш хати дарвозаи Фирӯз Назаровро рафна карда натавонист, вале зарбаи иловагии ҳамдастааш Аваз Қамчинов рост дохили дарвоза гардид, ки бо ин тими мизбон ҳисобро 4-0 ба фоидаи худ кард. ин охири кор набуд ва мизбонон нахостанд меҳмононро аз моҳир ба худи Панҷакенти Бостонӣ дасти холӣ равон кунанд. аз ин рӯ дар дохили ҷаримагоҳи худ муқобили бозингари тими Саразм қоидаи бозиро вайрон карданд ва Парвизҷон Алиев аз ӯҳдаи иҷрои зарбаи пеналти ба хубӣ баромаду ҳисобро 4-1 кард. ҳамин тавр тими моҳири ёвон ғалабаи навбатии худро истиқбол гирифту дар мавқеи дуюми ҷадвал боқӣ монд. бозии дигари даври 14-уми чемпионати Тоҷикистон байни дастаҳои лигаи якуми мамлакат дар варзишгоҳи марказии ноҳияи Ҳамадонӣ бо иштироки дастаи сарҳадчии ноҳия ва Исфараи шаҳри Исфара баргузор гардид. дар қисмати аввали бозӣ сармураббии дастаи сарҳадчӣ бештар дар ҳайати аввалия аз футболбозони захиравӣ истифода намуда, қисмати зиёди футболбозони ҳайати аввалияро дар захира нигоҳ дошт. ба ин нигоҳ накарда дидори мазкур барои мухлисони дастаи сарҳадчӣ сергол ва басо ҷолибу диданӣ оғоз гардида, аллакай
дар дақиқаи 15-уми майдондорӣ пас аз қоидаситезӣ дар назди ҷаримагоҳи меҳмонон соҳибони майдон тавонистанд ки як бозигузории хубро иҷро намуда ба задани гол шарафёб шаванд. голи аввали дастаи сарҳадчиро ҳамлавари марказӣ Маҳмудҷон Шафиев ба самар расонид. дар идомаи бозӣ ҳар ду даста имкониятҳои зиёди голзаниро созмон доданд ва ниҳоят ба ҳимоятгари марказии дастаи сарҳадчӣ Абдурасул Рамонқулов имкон фароҳам гардид ки голи дуюми дастаашро вориди дарвозаи рақиб гардонад. ҳамин тариқ қисмати аввали дидори имрӯза бо ҳисоби 2-0 ба анҷом расида дастаҳо ба танаффус баромаданд. дар нимаи дуюми майдондорӣ бошад чанд тан аз футболбозоне ки бештар дар ҳайати аввалия бозӣ мекарданд ба майдон бароварда шуданд. ҳуҷумҳои пай дар пайи дастаи сарҳадчӣ ба он оварда расонид ки боз ҳам Муҳаммадҷон Шафиев дар дақиқаи 54-уми бозӣ ба задани голи навбатӣ даст ёфта ҳамин тариқ ду голоро дар номи худ сабт кард. бо гузашти ҳамагӣ 2 дақиқа саъитараш дар дақиқаи 56-уми бозӣ боз ҳам Маҳмудҷон Шафиев имконияти ба амаловардаи ҳамдастагонро ба гол анҷом дода ҳамин тариқ дар номи худ хетрикро сабт кард. дар идомаи бозӣ дастаи сарҳадчӣ имкон дошт ки боз ҳам голҳои худро афзун гардонад, аммо футболбозони хатти ҳимояи дастаи Исфара хуб майдондорӣ намуда имкон надоданд ки ҳуҷумҳо ба гол анҷом ёбанд. ҳамин тариқ дастаи сарҳадчӣ бозии навбатии худро дар майдони хонагӣ бо ҳисоби 4-0 бо ғолибият анҷом дода 3 имтиёзи заруриро дар ҳисоби холҳои худ афзун намуданд. дастаи футболи Исфара ки имрӯз омадан хай бозӣ карданд ва раҳмат ба ҳамаи бачаҳо ба роҳбарияти даста мегӯем ки имрӯз хай фақат барои мо ғалаба дар кор буд. аввалхусус барои мо ғалаба дар кор буд, барое ки мо 3 бозии пешинаро бохта будем. ин бозӣ ғалаба барои ранги буд, ҳаво ба мо дар кор буд. мо ғалабаро кардем ва бозии ӯ хеле ки мо мехостем он қадар қаноатбахш набуд. барои чунки буд ҳаво ҳам камтарак гармтарак буд. ҳолатҳое ки буданд ки бояд ба гол мубаддал мешуданд, он моментҳо гол нашуд. вале аз бозӣ ба бозӣ бачаҳо бозӣ хеле хубтар мешавад. мо як бозӣ пеш бо Сардор бозӣ доштем, хеле бозӣ вазмин буд, бозиро бохтем ва ин дуюм бозии мо аст ки баъд аз трансфери чӣ ин бозӣ ба бозӣ хубтар мешавад. бо бозии оянда қатъӣ дастаи рангон бозӣ дорем дар сафар. умед дорем ки бачаҳо бозӣ хуб мекунанд. як бор дигар назар мекунем ба натиҷаҳои даври 18-уми чемпионати футболии кишвар миёни дастаҳои лигаи якум. хуб, бозии Ваҳдат ва Исфара бо сабабҳои гуногун баргузор нашуд ва ба рӯзи дигар ба таъхир гузошта шуд. чӣ гуна ки дар боло ишора кардем, Сарои Камар тавонист ки дар майдони худ дастаи Сомонро бо ҳисоби 5-1 дучори шикаст намояд. дастаи Сардор чӣ гуна ки гуфтем дар майдони худ дастаи Рангонро қабул кард ва бо ҳисоби 1-0 шикаст дод. дастаи Моҳир бошад дар майдони худ бо дастаи Сараз мубориза бурд ва дар ниҳоят бо ҳисоби 4-1 ғалаба ба даст овард. дастаи Сарҳадчӣ бошад дар майдони худ тавонист дастаи Масчорро шикаст бидиҳад ва Парвоз дар меҳмонии дастаи Норак бо ҳисоби 4-2 ғалаба ба даст овард. бозии дастаҳои Шодмон ва Душанбе бо сабабҳои гуногун ба таъхир гузошта шуд. ҷадвали умумии мусобиқа баъди баргузор шудани даври 18-уми чемпионати футболӣ ба таври зайл аст. Парвоз дар мавқеи аввал аст бо 48 имтиёз ва Моҳир бошад бо 39 хол мавқеи дуюмро моли худ кардааст. дастаи Сардор бошад бо 36 имтиёз дар мавқеи сеюм қарор дорад ва Сарои Камари 5 баъди шикаст додани дастаи Сомон дар ниҳоят ба мавқеи 4-уми ҷадвал баромад. дар хонаи охирини ҷадвал бошад дастаи Сараз бо 10 имтиёз ва аз ҳама охир дастаи Ваҳдат бо 6 хол меистад. бозиҳои оянда яъне даври 19-уми чемпионати Тоҷикистон оид ба футбол миёни дастаҳои Лигаи якум ба таври зайл сурат мегирад. дастаи Норак дар майдони худ дастаи Ваҳдатро қабул мекунад ва Парвоз бошад дар майдони худ дастаи Шодмони Ҳисору интизор аст ва инаке аз бозиҳои марказии даври 19-ум ба ҳисоб меравад. дастаи Душанбе бошад дар хонаи худ бо дастаи Сарҳадчӣ мубориза мебарад ва Моҳири Ёвон бошад ба меҳмонии дастаи Масчо меравад. дастаи Сараз дар майдони худ бо дастаи Сарои Камар мубориза мебарад ва Сомон дар майдони худ бо дастаи Сардор рақобат мекунад ки ин бозӣ низ яке аз бозиҳои марказии даври 19-ум ба ҳисоб меравад. дастаи Рангон бошад дар майдони худ дастаи Исфараро интизор аст. ин нашри навбатии барномаи Фатҳ буд ки онро ман Фирдавси Хурсанд бароятон шарҳу тавзеҳ додам. то нашри навбатӣ пирӯзу поянда бошед.